Имрӯз Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба якчанд қонунҳо, аз ҷумла қонунҳо дар бораи дастрасӣ ба иттилоот оид ба фаъолияти судҳо, дар бораи роҳҳои автомобилгард ва фаъолияти роҳдорӣ, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи мусоидат ба шуғли аҳолӣ, дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар бораи фаъолияти аудиторӣ имзо гузоштанд. Қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи дастрасӣ ба иттилоот оид ба фаъолияти судҳо ва дар бораи роҳҳои автомобилгард ва фаъолияти роҳдорӣ қонунҳои мукаммал буда, асосҳои ташкиливу ҳуқуқӣ ва самтҳои асосии соҳаҳои номбурдаро танзим намуда, барои рушду густариши онҳо заминаҳои мусоид фароҳам месозанд. Тағйиру иловаҳои ба қонунҳо ворид гардида ба такмили сохтори мақомоти дахлдори давлатӣ, пешрафти фаъолияти онҳо ва баланд бардоштани масъулияти кормандони соҳа нигаронида шудааст. Қонунҳои ба имзо расида ба ҳифзи ҳамаҷонибаи ҳуқуқу озодиҳои инсон, таъмини амнияти давлату ҷамъият, бунёди ҷойҳои нави корӣ ва беҳдошти зиндагии мардум равона шудааст. Қонунҳо дар матбуот нашр мешаванд. Имрӯз Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар панҷумин иҷлосияи махсуси Созмони Милали Муттаҳид оид ба об ва офатҳои табиӣ, ки дар шакли маҷозӣ баргузор гардид, иштирок ва суханронӣ карданд. Дар кори иҷлосия дабири кулли Созмони Милали Муттаҳид Антонио Гутерриш, президенти Маҷмааи умумии Созмони Милали Муттаҳид Волкан Бозкир, императори Ҷопон Наруҳито, президенти Маҷористон Янош Адер, президенти Ҷумҳурии Кооперативии Гаяна Муҳаммад Ирфан Алӣ, сарвазири Ҷумҳурии Мардумии Бангладеш хонум Шайх Ҳасина ва роҳбарони як қатор кишварҳо ва созмонҳои ҷаҳонӣ ширкат варзиданд. Президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози суханронӣ баргузории иҷлосияи махсуси Созмони Милали Муттаҳид оид ба об ва офатҳои табииро иқдоми саривақтӣ маънидод карданд. Баррасии мавзӯи ин чорабинӣ низ бо дар назардошти афзоиши таҳдидҳои замони муосир, бахусус паёмадҳои пандемияи COVID-19, ки дар аксари кишварҳои ҷаҳон ҳанӯз ҳам идома дорад, хеле муҳим аст. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суханронӣ бештар ба масъалаи вазъи имрӯзаи зудтағйирёбандаи ҷаҳон, таҳдиду хатарҳои нав, тағйирёбии иқлим ва зуҳуроти табиии гидрометеорологӣ, сел, обхезӣ, тармафароӣ, хушксолӣ ва таъсири онҳо ба иқтисоди кишварҳо, бахусус Тоҷикистон, таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. Солҳои 2018-2028, дар бораи Стратегияи миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба паст кардани хавфи офатҳои табиӣ барои солҳои 2019-2030, Созишномаи Париж оид ба иқлим ва барномаи Сендай оид ба коҳиши хавфи офатҳо андешаҳои ҷолиб баён карда, бори дигар таваҷҷӯҳи ҷомеаи ҷаҳониро барои муттаҳид сохтани саъю талошҳои муштарак дар ҳалли глобалии мушкилоти сайёра ҷалб сохтанд. Дар охир Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо итминон изҳор доштанд, ки талошҳои муштараки ҳамаи ҷонибҳо манфиатдор, хусусан кӯмаки давлатҳои мутараққӣ ба кишварҳои дар ҳоли рушд қарор дошта, метавонад ба ҳаллу фасли самараноки мушкилоти вобаста ба об ва офатҳои табиӣ мусоидати бештар намояд. Дар шаҳри Конибодом ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони 506 иншоот ба нақша гирифта шуда, то имрӯз зиёда аз 400 иншооти гуногун мавриди истифода қарор гирифтааст. Имрӯз дар шаҳр сохтмони иншооти боқимонда идома дошта, мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр ва сокинону соҳибкорон барои таҷлили шоистаи ҷашни таърихӣ заҳмат кашида истодаанд. Солҳои охир дар ҳудуди шаҳр барои муҳайё намудани шароити мусоиди кору хизматрасонӣ ва идомаи босуръати корҳои ободонию созандагӣ чандин иншооти наву замонавӣ аз қабили марказҳои саломатӣ, мактабу синфхонаҳои иловагӣ, корхонаҳои хурду миёна ва биноҳои баландошёнаи хуштарҳи истиқоматию хизматрасонӣ бунёд ва мавриди истифода қарор гирифтаанд. Сокинони меҳнатдӯсти шаҳр ва соҳибкорону саховатмандони маҳал дастуру супоришҳои Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сармашқи кору фаъолияти худ намуда, Кӯшиш ба харҷ медиҳанд, ки ҷашни миллиро бо меҳнати шоиста ва дастовардҳои арзанда истиқбол гиранд. Дар ин самт соҳибкорон бо ҳисси баланди ватандӯстӣ ва саҳмгузорӣ дар корҳои ободонӣ фаъолона ширкат меварзанд. Дар ҷамоати Патар низ чандин иншоотҳо мавриди истифода қарор гирифта, дар чанд иншоотҳои дигар корҳо идома доранд. Дар тамоми Тоҷикистони азизамон, хоҷагии халқи мамлакатамон корҳои бунёдкории созандагӣ идома дода истодааст. Ҳамчунин дар ҳудуди ҷамоати деҳаи Патари мо низ бо ҷалби соҳибкорон, аҳолӣ ва дигар саховатпеша бо тариқи ҳашар муассисаи мо барои 920 нафар хонандагон бо ду баст сохта истодааст. Ҳозир сохтмончиён кор карда истодааст ва сохтмон идома дода истодим. Аз ин фурсат истифода бурда, мо, омӯзгорон, аҳли деҳа, арзи сипоси худро ба Пешвои муаззами миллат барои раҳнамоӣ, дастгирӣ миннатдории худро изҳор менамоем. Дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 21 ҷамоат мактаби сеошёна бо иқдоми соҳибкорон ва аҳолӣ бунёд шуда истодааст. Корҳо дар ду баст идома доранд. Мактаб барои 920 кас дар ду баст ба нақша гирифта шудааст, ки иборат аз 22 синфхона буда, ҳамчунон толори варзишӣ, ошхона, утоқҳои лабораторӣ, майдони варзишӣ иборат мебошад. Дар расми ифтитоҳи Рӯзҳои фарҳанги Федератсияи Россия дар Тоҷикистон масъулини ҳар ду ҷониб иштирок кардаву роҷеъ ба ҳамкориҳои соҳавӣ миёни Тоҷикистону Россия ҳарф заданд. Гуфта шуд, ки баргузорсозии тадбири имрӯза дар Тоҷикистон худ нишонаи муносибатҳои рушдкардаи кишварҳо дар бахши фарҳанг буда, дар ин замина дигар чорабиниҳо низ баргузор карда мешавад. Меҳмонон аз пазироии самимӣ ва истиқболи гарми мардуми тоҷик ёдрас шуда, таъкид доштанд, ки бо баргузорсозии барномаи ҷолиби фарҳангӣ онҳо низ кӯшиш хоҳанд кард, то тадбири имсоларо барои меҳмонону аҳолии Тоҷикистон хотирмон созанд. Мы на самом деле в Душанбе первый раз, и нам очень почетно участвовать в программе Дни России именно в Республике Таджикистан. И Таджикистан встретил нас солнцем и такой какой-то особой теплотой, которая, ну, наверное, создана и природой, и людьми, которые здесь живут. Бояд гуфт, ки ба ҳайати аҳли ҳунару фарҳанги Федератсияи Россия, аз ҷумла Театри давлатии академияи рақсии Гжели шаҳри Москав ва намояндагони осорхона, мамнунгоҳи давлатии таърихию маъмурӣ ва бадеӣ ва дигарон шомил буда, та ин рӯзҳо бо барномаҳои рангини ҳунарӣ ва намоишҳо хотири тамошобинони тоҷикро шод мегардонанд. Дар баробари барномаи консертӣ, ҳамчунин дар доираи рӯзҳои фарҳангӣ дигар маҳфилу чорабиниҳо низ бо иштироки аҳли фарҳанги Федератсияи Россия баргузор карда мешавад. Пас аз суханронӣ ва маросими ифтитоҳи расмии Рӯзҳои фарҳангии Федератсияи Россия дар Тоҷикистон, ҳунармандони Театри давлатии академияи рақсии Гжелаи шаҳри Москав ҳунарнамоӣ карданд. Бо пешниҳоди рақсу сурудҳои ҷолиб аҳли ҳунар фарҳангу санъати миллии мардуми Русияро ба иштирокчиён нишон доданд. Олимпиадаи мактаббачагони давлатҳои узви Созмони ҳамкории Шанхай, ки давоми 2 рӯз бо ибтикори Комиссияи миллии ЮНЕСКОи Вазорати корҳои хориҷии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар пойтахти кишвар, шаҳри Душанбе, идома дошт, имрӯз ҷамъбаст гардида, ғолибон бо ҷоизаҳо ва тӯҳфаҳои дастандаркорон қадрдонӣ шуданд. Олимпиадаи мазкур дар соли раёсати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Созмони ҳамкории Шанхай барои солҳои 2020-2021 баргузор шуда, дар он беш аз 130 нафар хонандагони синфҳои ибтидоӣ аз давлатҳои узви ин созмон иштирок намуданд. Ҳамакнун баъди натиҷагирӣ бо ташкили як ҳамоиши тантанавӣ олимпиадаи мазкур ҷамъбаст гардида, беҳтаринҳо муайян ва соҳиби ҷом, диплом ва тӯҳфаҳои моливу пулӣ гардиданд. Меня зовут Дядык Егор, я из города Костанай. Я учусь в гимназии имени Горького. Я участвовал в многих соревнованиях по ментальной арифметике ИСМА. И я в этот день я занял первое место. Ман дар ин олимпиада сазовори ҷои дуюм шудам, бисёр хурсандам. Аз Ҳиндустон ҳастам. Мехоҳам ҳамин гуна олимпиадаҳо бисёртар баргузор шаванд. Миннатдории худро ба сарпарастон ва ташкилкунандагони ин олимпиада мерасонам. So happy. Фирдавс Аминов, хонандаи синфи чорум ва иштирокчӣ аз Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар ин рақобат аз ҳама рақибонаш бартарӣ нишон дода, бо гирифтани холҳои бештар соҳиби мақоми аввали олимпиадаи байналмилалии арифметикаи зеҳнӣ шуд. Ин нахустин муваффақияти Фирдавс нест, чаро ки ӯ дар ҳамин гуна сабқатҳо дар гузашта низ иштирок намуда, сазовори ҷойҳои ифтихорӣ гардидааст. Аммо натиҷаи олимпиадаи имрӯза барояш тамоман ғайричашмдошт буд: мақоми аввал, ва ин ҳам дар сатҳи байналмилалӣ оид ба арифметикаи зеҳнӣ. Меня зовут Амина Фирдавс, и я занял первое место по флеш-чемпионату. Я очень рад, потому что я очень сильно тренировался и очень долго. Хочу сказать спасибо моему педагогу Олегу Фаруховичу и спасибо большое ментальной арифметике и им спонсорам. Они сделали очень для меня хорошие подарки, я им очень рад. И я также хочу сказать, чтобы все дети занимали такие места, как и я. Қобил ба зикр аст, ки дар маросими ҷамъбастии олимпиадаи арифметикаи зеҳнӣ роҳбарияти Вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон ва давлатҳои узви Созмони ҳамкории Шанхай иштирок намуда, ташаббуси мазкурро барои дарёфти истеъдодҳои нав ва баланд бардоштани савияи дониши муҳассилини давлатҳои аъзои Созмони ҳамкории Шанхай нек маънидод намуданд. Таъкид кардан ба мавриде аст, ки дар доираи раёсати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар Созмони ҳамкории Шанхай солҳои 2020-2021 баргузории ҳамин гуна чорабиниҳои оммавию ҷамъиятӣ ҷараён дошта, идома дорад.